ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикои канали мо. Ҳама касо созен хубен. Далер аст мисли ҳар вақта дар хизмати шумо дӯстони гиромӣ. Якчандта мошинои беҳтарин барои шумо пешниҳод шудага тамошо кунед. маъқул шавад дар ҳамун соҳибош занг занед рафта харидорӣ кунед бачаи азиз. рӯи хотири меҳнатҳои мо лайкотона монед, ба канал подписатсия кунед, подписатсия. чанд харид метавонед комментарии хуб нависед. аз ҳамаи шумо розием. хона ва замини квартира мошини технико боша роиш кунед. дар ин ватсап мо иншоалло рекламаш мекунем. дар канали шумо да фурӯхта метавонем морди азиз. дар ҳамун комментарҳо нависед ба шумо аз кадом марка ҳамин мошини зудтар лозим мо ҳамлоро дар навбарои баъдна барои шумо аз рӯи комментария пешниҳод мекунем дӯстони гиромӣ. фақат шумо тамошо кунед, нагзоред навбара беҳад мошинои хушрӯ қалтагай барои шумо. ҳама каса адуши тамошо кунед. мо эълона сар мекунем ба ҳамаи шумо тамошои боҳарағат дӯстони гиромӣ. якум мошини фурӯшии ирӯза дӯстони гиромӣ, Opel Astra F солаш 1995 дар Хуҷандай бо нархи 32000 сомониш мега бо муомила дорад. сӯзи шӯриш бензини холӣ дар кузови хечбек, рангиш ҳам хел ҳолат дай, краскаша десен чихелай, объем моториш 1.6 литр, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бензини холиай, чашкаош ягонташ варид шудагӣ нестай, заводскай, тахассусотраш буд шудагай, малярдни кораш кам ҳастай мега, срочно пул дар кора мефурӯшамез. илтимос кардан ки беҳуда занг назанед. касоне ки харидори аниқ ҳастанд рақамоша мемонем барои тамос гирифтан мемонем занг занед худам пурсен. мошин дар Хуҷанд бо нархи 32000 сомонӣ. лайкотона монед далчи тамошо кардан мекунем бачаи азиз. мегзарем ба дуюм эълони ирӯза. Opel Vectra 3 солаш 1994 қабул кардем дар душанбе бо нархи 27000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ дар кузов седан, объем моториш 1.6 литр, коробка передач механикай. мошина ҳолатиш хубай гуфтанд, моториш 1.6 литр. касе мехара, рақамош 905 68 72 68. занг занед. состояние мошина дар ҳамун рӯи навори телефони компютератон десен чӣ хеле бародар азиз. ахтон боз занг занед, оиди ҳамин мошин маълумотша бигиред, маъқул шавад рафта харидорӣ кунед. барои шумо мо мондем мошинои беҳтарин шуморо дастгирӣ кунед, корҳои хуб мешавад. 50-60% бачаи аз меҳмон ҳастен. фақат адуши дастгирӣ кунед, лайкора монед, ба канал подписатсия кунед, подписатсия. рақамои соҳиби мошина занг занед, оиди ҳамин мошин бо маълумоти муфассала бигиред. мегзарем ба сеюм эълони ирӯза. Opel Vectra 3 солаш 2006 сол, мошин как вагон дар душанбе бо нархи 65000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамош билайн дар рӯи экрани шумо барои тамос гирифтан. сӯзишвориш бензини холӣ. дарунша нигоҳ кунед чӣ хел состояние бачаи азиз. берунша нигоҳ кунед, краскаш чӣ хелай, балонош дар кадом ҳолатай. хай бо худтон оиди мошин занг зан мепурсед худтон. дар кузови седан, объем моториш 2 литр, коробка передач автоматика. состояние мошин хубай, 4 баллони 80%. мошин дорои ҳуҷҷат, аккумулятор нав, моториш дар ҳолати курияй, задагӣ пусидагӣ варидкардагӣ надорад. маълумоти муфассал тавассути телефон мешавад. солаш 2006 сол, Opel Vectra 3. мошини хароб маромат кунед, занг занед. мегзарем ба чорум мошини ирӯза дӯстони азиз. комментарияро хондем, навори пешниҳода ласетира бисёртара хостам бародар азиз. барои шумо якта кофтем мондем. солаш 2007 даи ласети дар Хуҷанд бо нархи 42000 сомонӣ фурӯхта мешавад. состояние мошина гуфтанд ки созай, балонош 80%, дорои ҳуҷҷат, аккумулятор, моториш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. даруни мошин тозаи хушрӯй аст, делиношам навай, кӯҳнам неста, краскаи навшай. касе мехара, муомила мекунем. дар ҳам рақамҳои рӯи кремда занг занехтон. моториш 1.6 литр, коробкаш автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дорои телевизор, ҳолати мошин хубай. касе мехара, дар ҳамун рақамҳо занг занад. беҳуда занг назанед, нороҳат накунед бачаи азиз. хотири меҳнатҳои мо лайкотона монед, ба канали мо подписатсия кунед, ҳаракат кунед, моро дастгир кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi солаш 1995 дар душанбе бо нархи 10500 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ дар кузов седан, объем мотор 1.6 литр, коробка передач механика. мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, 4 баллони нав, аккумулятор нав, ҳуҷҷатош буд шудагай. срочна. касоне ки моро аз TikTok, Instagram тамошо мекунед, ҳамин наворо 10-12 мошин пешниҳод шудагай барои шумо. дар YouTube дароен тамошо кунед. беҳтарин мошина барои шумо мондагем.
просто я донаше мо дар TikTok Instagram реклама мекунем бачаи азиз. маҳқули дилтон шава агар мошин дар ҳамон рақамош занг занен, рақамои 909 52 0007 барои тамос бо соҳиби ҳамон Daewoo Nexi бачаҳо. успеҳ кунед, мошина бигиред, срочно бардода сунда кунед. Солаш 1995. мегзарем ба шашм эълони ирӯза. Toyota Wish солаш 2009 мошин вагонай. дорои телевизор, ҳолати хуб, конкретния мошин, қайд кардан состояниш дар рӯи экран шумо маълумай. инами ҳолатай мошин комфортни 95000 сомонӣ мега. салонаш тозаи хушрӯ, даруни мошин кушодай. зелнашам мисол дидестен хутун дар кадом ҳолате бародари азиз. кузов минивен, мотор автоматика, объёмаш 2.0. хоб срочно вагонай, WhatsApp да нависем, боз муомила мекунем. коробкаш автоматика. мегзарем ба мошини фурӯшии ҳафтум дӯстон азиз. бародаре ки дар ҳамон комментария ҳар рӯза хоҳиш мекунед, мо ҳам барои шумо мондестем. ваз приёра. солаш 2010 сол, мошин навай, фасони хушрӯай. дар ноҳияи рӯдакӣ бо нархи 31000 сомонӣ мефурӯшанд. ҳоло ача дар ҳамон экранатон дидестен чӣ хеле бачаи азиз. краскаш нави хушрӯай. мотораш 1.7 литр, пробегаш мошин хеле гаштаги 888000 км. коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубай, документаш то моҳи феврали соли 2024 ҳастай. мотораш масъалаш расход надора, фақат бензин қатъи гаштагиай. мисол агар каси дида мефора, газ мезанем, бо ҳайкада меганем, консеренш кор мекуна. хоб 4 дискаи нав арзон мешава. мақсад ягон сум ҳам арзон мешуда. илтимос беҳуда занг назанед. касоне ки харидори конкретни ҳастен, мошини камтар арзон мешава, беҳуда занг назанед. лайкотон амонен, чанд қариб метонен тамошо кунед далши. мошини фурӯшии ҳаштум дӯстон азиз. BMW 1 состоянии тенҷ, балону 100%, мошин нави хушрӯай, солаш 2006 сол. ҳамин ҳолат да мефурӯшемаш бо нархи 70000 сомонӣ. дар душанбеай, сӯзишвориш бензини холӣ, дар кузови хеҷбек. даруни мошина дидестен чӣ хеле состояниш дар сурати хутун. коробкаш автоматика мошина. хоб мошинча ягон камдӣ надорад. серьёзни харидор боша мега, занг занем, бо муомила мекунем. 4 балони нав, мотор расход надора, хадавои нави 100% кардагем, ягон камдӣ намекунӣ, фақат бензина мерези, ҳай мекунӣ, мегардӣ. вариантҳои алиши мега ягон Toyota боша, агар мисол алиш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ бачаи азиз. Mercedes Benz V104 V124 соли 1994 сол, дар душанбе бо нархи 65000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш дизелай, дар кузов седан. объём мотораш 2 литр, коробка педачи автоматика. мошин тоза ҳай, балонош нав, сидалинои дронаш навай, камдӣ намекунӣ, документ дора, краска раднои худшай. мошин бекамдӣ тоза ҳай, ҳуҷҷатош 4 моҳи дига пака ҳаста. касе мехарад, номерош падаркай. Мерседес харо успеҳ кунед, мошина бигирен. нархи 65000 сомонӣ. навораи мо шумода маъқул боша бачаҳои азиз. дар ҳамон комментар нависен маъқулай, пешравӣ ва пеш нависен. мо иншоалло шумо розием, бо мо хурсанд мешем. мошини фурӯшии навбатӣ бачаҳои азиз. Volkswagen солҳои 2013 равон карданд. дар душанбе бо нархи 70000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, ранги сарх, ҳамихе ҳолат. хутун дидестен чӣ хел состояние мошина. краскаи сарх, кузов седан, мотор 1.6, пробегаш 298000 км, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. хадавои мошин дар ҳолати беҳтаринай, 4 балони нав, кондитсионераш яхай. касе мехарад, рақамош мемонем барои муроҷиат кардан бачаҳои азиз. дар экранатон бачаҳои азиз мошин нав дестен, дароян беҳтарин мошиноҳай. дастгирӣ кунед канали нави худо бачаҳои азиз. воқеъ дар амони худо то навораи баъд. худона эҳтиёт.